Салом алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳама каса созе. Инами нава кака хидиш Фаридун Одилов яким зашитая титулша кард. Ад душиму хирсандем ая тараф. Неки ая тарафи дига зиқем ки прямой эфир сар дода бидем. Эфири хиди мада. Канал хидиш якта жалоб дош рости гап. Дуюм жалоб рӯй кардан ман намедонам ай пушти чӣ. Ягон хе авторски права нарушенӣ кардагӣ набудем. Дар ҳамо эфирмонам гуфтеста будам ки бачаҳо ака илтимос дар ютуб каналат бои Фаридуна сарте. Ма ай ютуб канал подписчикора кашидим овардам инстаграмам ҷавлон Самара шоҳиди зиндаан. Дар инстаграмам мақсад через сайти Матч ТВ эфир сар додагӣ тамошо доштем ба ҳазур бояд дидем. Пешаи Фаридун се кас дига баромад кардан уам диде мақсад. Фаридун дар души бурдбори хонам. Фаридун дар души бо дальши победо ай пеш. Ва инаи видеора хостам амирӯз ҳам Фаридуна табрик кунам ва ҳам подписчикода муроҷиат кунам ки ай ҳаматон хоҳиш поддержкаи шумо зарурай. Как бы дита жалоб канал дора. Илтимос активтона зиёд кунен каналда. Даромада подписаться. Айсар кадоме метона бачаҳо айсар подписаться кунен. Бо айсар подписаться кунен. Шояд ай тинивои банд мебуроем. Шояд ҳами активҳо зиёд мешаванд. Ҳай яким жалобон насиб када боша. Якими не 15 январ да снимат мекунанд. Анаи дуюм жалобе ки нав да прямой эфири ма прямой эфири як канали дига да чӣ хит авторски права мақсад жалоб рӯй мекунӣ. Авторски права мо ягон чи нарушенӣ кардагӣ набудем. Наоборот мардум да нишон додем ки ина сайти Матч ТВ медрӯӣ. Мақсад канали Баиц медрӯӣ. А эфири ма буд хай нобудтӣ ҳамаи мегзара ягон ҷони одам нестай. В общем ад души Фаридуна чиста боз як бор дига табрик карданиям. Тамоми мардуми тоҷика гаррени хирсанд кард. Касе ҳамҷа рафт пушаймон нашид ҳамо арена. Ва ай шумо хоҳиш карданиям ай канал просто подписаться кунен ва боз як бор дига подписаться кунен. Колокольчика биҷиқен. Ин ҳамиқа кор. Всё. Ягон кори қинд нестай. Мо дальши боз ин ҳами формат эфирора зиёд мекунем. Ай сипас як хеле мекунем ки авторски права мақсад ягон кас жалоб зада натонад. Эфире ки ин ҳам хема хидма нишон додиста будам. Ҳами эфири мада Eagle FC жалоб рӯй кард. Лекин мо хат навистем ки мо ягон чи нарушенӣ накардем. Мақсад эфири мо ай шумо чӣ да эфири ма бо жалоб рӯй мекунем. Хай илтимос кардем ҳамо жалобтона отозват кунен. Барое ки дуюм жалобай уже хай канал как бы активаш мефурад. Барои ҳами активаш нафуромадан ма ай шумо хоҳиш дорам ки активтона зиёд кунен. Поддержкаи шумо ҳамиқай. Инамо барои шумо мақсад бои Фаридуна любым путём нишон додем дар инстаграм. Касе дар инстаграми ма ҷавлон Самара подписаться кард. Саломат боша. Дальше больше буамаш ай пешай 100%. Ин ҳами формат прямой эфирора дальше зиёд кардан мегирем. Ай шумо фақат актив. Ай мо пешравӣ. Мардуми Тоҷикистон ҳама каса саломат бошен. Ҳаматонда бурдборӣ бошед.